طبق маълумотҳо гирифторӣ ба беморие ки шумораи навбатии барномаамонро ба он бахшидаем дар ҳама кишварҳо паҳн шудааст. Мегӯянд ки хусусиятҳои нажодӣ ва қавмии паҳншавии он мавҷуданд. Масалан, ҳодисаҳои сусти инкишофи модарзодии буғумҳои косурон дар кӯдакони навзод дар кишварҳои Скандинавия ба 4% мерасад, дар Олмон 2%, дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико он дар байни аҳолии сафедпӯст нисбат ба африқои амрикоӣ баландтар аст ва 1-2% мебошад. Ин дар ҳолест ки ҳодисаи мазкур дар ҳиндуҳои Амрикои ҷанубӣ, чиниҳои ҷанубӣ ва сиёҳпӯстон қариб ҳеҷ гоҳ дида намешавад. Салом ба шумо алоқамандони телевизиони Сафина. Мавзӯи барномаи имрӯзаи ганҷибе баҳо ба бемории дисплазия, хусусан дисплазияи кӯдакона бахшида мешавад. То нимаи аввали асри гузашта танҳо шакли вазнини дисплазия, навъи модарзодии дисплазия, яъне 3-4 ҳолат ба 1000 таваллуд ба назар гирифта мешуд. Он солҳо шаклҳои сабуки дисплазия ошкор ва табобат карда намешуданд. Аксар вақт ин ҳолат дар духтарон рух медиҳад ки тақрибан 80%-ро ташкил медиҳад. ҳарчанд дар маҷмӯъ гирифторӣ ба дисплазия назар ба дигар бемориҳо он қадар зиёд нест, вале ба ҳар сурат ҳамчун бемории паҳнгашта шинохта шудааст. Дисплазия чист ва он дар кадом шароит инкишоф меёбаду хос ба кадом сину сол аст? Дар иртибот ба ин масъала ва сабабҳои пайдоиши дисплазияро аз мутахассисон мепурсем. Дисплазия ин аз калимаи юнонӣ гирифта маънояш вайроншавии инкишофи узвро дар бар мегирад, ки дар ҷомеаи мо, дар ҷумҳурии мо яке аз бемории номри як мебошад дар байни кӯдакони то 18 сола. омилҳои дисплазия гирифтор шудани беморон ин якум пеш аз ҳама хӯроки носолим ёки хӯроки камғизои модарон дар вақти ҳомиладорӣ, бемориҳои вирусие ки мегузаронанд дар давраи ҳомиладорӣ, токсикоз дар нимаи аввали ҳомиладорӣ. аз рӯи пайдоиши ин беморӣ ин нуқсонро ба 3 намуд ҷудо кардаанд. Якум намуд ин дисплазияи ҳуққавӣ мебошад ки дар ин ҳолат мо вайроншавии сабзиши ҳуққаро мушоҳида мекунем. Дуюм намуд ин дисплазияи қисми проксималӣ мебошад ки дар ин ҳолат мо метавонем дида ноинкишофёбии ҳуққа ва сараки рон ва гарданак. Ва сеюм намудаш ин намуди омехтавӣ мебошад ки дар ин шакл мо на танҳо ноинкишофёбии ҳуққа, балки аз тарафи сараки рон ва гарданак ноинкишофёбиро дида метавонем. чор омили асосӣ вуҷуд дорад ки сабаби гирифтории бемории дисплазияи устухони косурони кӯдакон шуда метавонад. ин якум ин ҳомиладории аввалин дараҷа, дуюм ин нодуруст ҷойгишаи тифл дар батни модар, сеюм ин норасои миқдори лозимаи обҳои назди ҷанинӣ ва чорум баланд будани фишори модар ҳангоми ҳомиладорӣ. дисплазия агар ки гӯем, ин дисплазия дар вақте ки дар батни модар ҳамун норасогиҳо пайдо шуданд, дар ҳамун сараки рон ва хуқна ки ҷое ки сараки рон дар ҳамун ҷо бояд ҷойгир шавад, камбудӣ пайдо шуда аз норасоии камғизоӣ, аз норасоии витаминӣ ва дигар омилҳое ки бисёр ҳастанд, ҳамуно пайдо шуда дар ҳамунҷа мустаҳкамшавии ҳуққа ва пайдошавии ядри устухоншавии сараки рон дер пайдо мешавад. ва аз ҳамин ҳолат вақте ки кӯдак тавлид шуд, сараки рон нисбати сараки рони дигар тараф ё нисбати сараки рони дигар кӯдакҳои пурра солим таваллуд шуда камбудӣ дорад. сараки рон майда ҳаст, ҳуқна бошад бо хираши тағояки гиалинӣ ё ки равғанӣ пур шудааст. аз ҳамин лиҳоз сараки рон дар ҷояш нестанд, яктарафа каш шуда месад ва оҳиста оҳиста ҳамон ҳуқна ки бо ҳамон тағояки гиалинӣ ё тағояки равғанӣ ки пур шудаанд гирифт,
سرکیران در جایش نمیسد و بیرون برآمده اول نیم برآمد میشد و بعد آهسته آهسته برآمد میشد. як сабаби гирифтор шудани кӯдакони навзод ба ин беморӣ ба муддати дароз парпеч кардани онҳост. халқҳое ки дар минтақаҳои тропикӣ зиндагӣ мекунанд кӯдакони навзодро парпеч намекунанд ва озодии ҳаракати онҳо маҳдуд нест. онҳо аксаран кӯдаконро ба пушт мегиранд ва дар ин ҳол пойҳои кӯдак ба ҳам зич нестанд. як сабаби дигари саривақтӣ муайян кардани дисплазияи буғуми косурони кӯдакон ин ташхисҳои ултрасадои муайян кунем бо ташхисҳои ултрасадоӣ мебошад ки дар он ҷо мо метавонем ки муайян кунем сатҳи ҳамвории буғум. яъне ки кӯдаконе ки аз 6 моҳа боло мешаванд мо метавонем ки бо акси рентгенӣ саривақт муайян кунем дисплазияи буғуми косурон ки дар акси рентгенӣ нишон медиҳад ин ҳолати буғум, шакли буғум, ивазшавии ҳолат ва шакли буғум дида мешавад ки ҳамчун ивазшавии ҳолат ва шакли буғум ва ҳам ҳамворӣ дар сатҳи буғуми косурон дида мешавад. шумо аз сабабҳои гирифторӣ ба дисплазия огоҳ шудед. акнун дар тоҷикистон ин дар кадом вазъ аст? оё шумораи нафарони гирифтории дисплазия хусусан кӯдакон зиёд бошад ё кам? дисплазияи саракиронҳо дар 1000 кӯдаки навзод 16% ташкил мекунад. баромади модарзодиронҳо бошад ҳамагӣ 4-5% дар 1000 кӯдак вохӯрда мешавад. ҳамин фоиз дар ҳамин иқлим дар ҳамин миқёси ҷумҳурӣ ё дар миқёси дигар давлатҳо яхел нестанд. мо табибони оилавӣ вазифадор ҳастем ки чунин нуқсонҳоро саривақт муайян намоем ва мутаассифона модароне ҳастанд ки саривақт кӯдакони худро ба назди табиби оилавӣ барои муоина намеоранд ва бештари онҳо то он замоне ки кӯдакони онҳо роҳгардон нашаванд ба назди табиби оилавӣ оиди ин нуқсонҳо муроҷиат намекунанд ва боиси он мегардад ки барои табобати ин гуна нуқсон хеле душвориҳо мумкин ки дучор гардад. дар тоҷикистони мо омори махсусан дар ин патология мегӯяд ки то дар байни кӯдакон то 3% дида мешавад. аз 100 кӯдак дар 3% дар 3 то 5 кӯдакро дида мешавад ин беморӣ. барои фаҳмидани вазъи гирифторӣ муроҷиат ва табобат аз бемории мазкур моро пеш гирифтем ба маркази миллии тиббии шифобахш. воқеан дар шӯъбае ки чунин кӯдакон табобат мегиранд мо бо волидони зиёде вохӯрдем ки барои табиботи фарзандашон ба ин ҷо муроҷиат карданд. волидон бисёри вақт дер муроҷиат мекунанд. сабаби асосӣ мана ҳамин ба ҳамин бемор гирифтор шуданда барои пешгирии ҳамин бемор бояд кӯдаки тавлидшуда дар таваллудхона дар 3-4 рӯзагиаш духтури табобати пизишки кӯдакона бояд аз назар гузаронад ва алоимаҳои симптомҳое ки дар ҳамин кӯдак дисплазия баромад дорад ҳаминро бинад. дар ҳолате ки агар ки бинаду пуррат амо ташхисро мондан натонад метавонад ки осебшиносро таклиф карда аз назар гузаронанд. баъди аз таваллудхона баромадан дар 2-3 ҳафтагӣ як бори дигар бояд диданаш оиди ҳамин беморӣ. баъд аз ин дар 2-3 моҳагиаш духтурони оилавӣ духтурони кӯдакон бояд дар вақти кӯдакро аёдат кардан ҳамин бемориро аз назар гузаронда ҳамин бемориро бинанд ки дорад ё надорад. бисёртар падару модарон вақте ки ба мо муроҷиат мекунанд аллакай кӯдак ба синни яксолагӣ расида истааст, вақте роҳ мегардад аз роҳгардиш мефаҳманд ки кӯдак нуқсон дорад, баъд ба мо муроҷиат мекунанд ки мо дар вақти муоина ин бемориро дарёфт мекунем, ташхис мемонем. фарзандоне ки дисплазия доранд дер роҳгардон мешаванд. бояд мисол дар яксолагӣ не дар 1.5 солагӣ як хелашон то 2 солагӣ баъд роҳгардон мешаванд.
аз ин мебарад ки нуқсони дисплазия дар кӯдакон ҳаст. ай нумоҳа фаҳмидам ин духтарча ба ин чи гирифтор шудааст, лекин раҳ гашта наметавонад. рентген кардам, гуфтанд дисплазия дорад, ай вазнинтар, ай чапу, ай хез соз. ин хоб буд, раҳ намегашт. вақте ки раҳ гашта кам кам мелангида. ба мо дар духтур нишон додем, гуфтанд ки ва ин модарзотӣ дорад. аз синни 2 солагиш фаҳмидем. баъд мо инҷа омадем ва инҷо табобат гирифта истосем. 15 рӯз бояд дар инҷо хоб рава, 2 моҳ дар гипс места. баъди 2 моҳ рентген мекунанд, мебинанд чӣ пешгирӣ аст ва дар мо бо мегӯянд. вақте ки говра мекардам, дар говра вай мекардаг, хадам вай кардам, говра мекардам ки почашон камтар калтатарак. говра мекардам, почаша дароз мекардам, почашон камтар вай мекард, ваас мекарда, гирия мекард. ки мумкин ки дар мекардааст, гирия мекарда. бо ки мешкоидам, вай мекардам замин, дар мемондам, шуно бо хаб мекарда. ин ҳамин вай бод 6 моҳа, 5 моҳа, 6 моҳа, уже фаҳмидам ки ҳамин кӯдакам хеле. ҳастанд волидоне ки сари вақт ба мутахассисон муроҷиат мекунанд ки табобати чунин бемориҳо дар сари вақт хеле осон мебошад нисбати одамоне ки мисол аз муҳлат мегузаронанд. яъне ки ҳангоме ки сари вақт муроҷиат мекунанд, мо метавонем ки дар муддати кӯтоҳ дисплазияро бартараф кунем, ки табобат кунем. шахсоне ки аз муҳлат мегузаронанд метавонанд ки боз табобати дурудароз ба монанди ғайр аз ҳамон табобатҳое ки мо гимнастикаву массажу дигар табобатҳоро мегирем, метавонанд ки боз аз шинаву аз болиштҳои ортопедии вуҷуд доранд истифода баранд. дар ин корхона дастгоҳҳои ортопедӣ махсус сохта мешавад ки барои муолиҷаи дисплазияи кӯдакон мувофиқ аст. албатта ба сифат ва андозаи дастгоҳҳо диққати махсус дода мешавад. кӯдаконе ки гирифтори бемории дисплазияи буғуми косорон ҳастанд, масалан то 3 сола метавонанд ки истифода баранд аз намуди шинаи сито, метавонанд ки пурра истифода баранд. кӯдаконе ки аз 3 моҳа боло ҳастанд, то 1 солагӣ метавонанд ки аз намуди стремина павлика ҳаст, чунин шина аст ки метавонанд ба пуррагӣ истифода баранд. ва кӯдаконе ки 1 сола ҳастанд, яъне ки роҳгарса метавонанд ки аз намуди шинаи белински пурра истифода баранд. тарзи тайёр намудани амин шинаҳои мо дар ин корхона мо вобаста ба ҳар як беморие ки синни солашон чанд қадар аст, аввал разми хулаб мегирем. хулаби беморро гирифта дар муҳлати 2 рӯз мо метавонем ки пурра сохта ба истифода диҳем. дар ҷопон дар доираи лоиҳаи миллӣ дар соли 1975 анъанаи миллӣ дар парпеч ба таври ростпечонидани пойҳои кӯдакон иваз карда шуд. ҷиҳати пешгирӣ аз чунин беморӣ барномаи омӯзишӣ ба бибиҳо гузаронида шуд. дар натиҷа 1/3, 3/5 то 0/2 коҳиш ёфтани ихтилоли модарзодии дисплазияи кӯдакон ба назар мерасад. доир бар роҳи пешгирии гирифтор нашудан ба дисплазияи кӯдакон чӣ корҳоро бояд анҷом дод? ин раванд дар тоҷикистон чӣ тавр амалӣ мешавад? боварӣ дорем донистани ин масъала бароятон аҷиб ва зарур ҳам ҳаст. дар вақте агар нишонаҳои ҳамин беморӣ пайдо шуда бошад, онҳо беморро ба мутахассис равон кунанд ки барои табобат. чунки табобати ҳамин 3 ҳолат дисплазияи саракирон, нимбаромади саракирон чӣ қадаре ки мо тез сар кунем, ҳамон қадар табобаташ бо пуррагӣ ба иҷро мерасад. агар дисплазияи саракиронро мо сари вақт бинему, ташхисашро гузорему, табобат кунем, дар муддати 2 моҳ 3 моҳ бо пуррагӣ барқарор мешавад.
اگر از 2 ماه 3 ماهگیش ما دیرتر پیدا کنیم تهابت کنیم تا 10 ماهگیش تهابت کردن ممکن است. اگر ما بعد 10 ماهگی چی کنیم آن وقت دیسپلازی به برآمدی سرکی را مبدل می شود و تهابت آن دشوار می شود. در حالتی پیدا نمودن این نقص در کودکان به مادر کودک ما توصیه می دهیم فیزیوتراپی. وابسته از نمودی این نقصان اگر نمودی سبک باشد در کودکان ما طبیبان اولیوی با مادر کودک توصیه می دهیم حب‌های کلسی عبارت بوده و فیزیوتراپی حتما. بتونم که چنین مثال تعیینات کلسی و فسفر رو تعیین نماییم که همین رفت بیماری دیسپلازیا رو مثال پیشگیری می نماید. و این چنین ما داریم یک چند نمودی شینه هایی که برای تبابت بیماری دیسپلازیا استفاده میبرند. این شینه نمودی ویلینسکی، شینه سیتو، شینه والکا، استرمینا پاولیکا و بولیشتی فیکی را میگن و نامی چنین نامگوها ما میتوانیم که تبابت دیسپلازیا رو برآوریم. تبابت دیسپلازی این دور و دراز می باشد. ما اگر سری وقت اگر کودک نوزاد رو معاینه ارتوپد در таваллудхона гузаронем, ташхисро сари вақт монем, то роҳгардӣ мо инро табобат карда метавонем. ҳарчанд ошкор намудани дисплазия дар давраҳои аввали беморӣ ва замони дар батни модар будани тифл душвор аст, вале ба ҳар сурат бояд волидон барои дучор нашудан пешгирӣ ва табобати кӯдакони хурдсол онҳоро аз назорати духтур гузаронанд. дар акси ҳол ва андаки бепарвоӣ метавонанд ба солимии минбаъдаи кӯдак зарар расонад. умедворем шумо дар ин масъала ҳамеша аз маслиҳати мутахассисон истифода мебаред. инҷо шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. боварӣ дорем ба қадри ин ганҷи бебаҳоятон мерасед. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.